бисад сибаб бошад ё дигар категорияи ҷиноят бошад, агар оғоз карда бошад, дар вақти тафтишоти пешакӣ муайян мешавад ки дар баробари дигар ҷиноятҳо содир намудааст. яъне ки оғози парвандаи ҷиноятӣ, он моддае ки парвандаи ҷиноятӣ оғоз кардааст, дар вақти баррасии парванда шояд дар ҳаракати дигар ҷиноят бошад. ҳамин нуқтаи назар вақте ки тафтишоти пешакӣ муайян карданд ки на 237, балки 132-104 суиқасд ба куштор бо 179 ва характери террористӣ экстремистӣ дошта. баъзе ҳозирам бо ман саволи дигар ҷавоб гардонам ки дар ин ҳолатҳо яъне ки ҷинояти содир намудаи характери террористӣ экстремистӣ дорад ё не, танҳо дар ин ҳолат дониши махсуси касбӣ лозим аст. яъне ки агар таъин кардани экспертиза дар рафти тафтишоти пешакӣ набошад, дар вақти мурофиаи судӣ ҳатман экспертиза таъин мекунанд ва муайян мекунанд ки оё ҳамид ҷинояти содир намуда, оё ба ҷамъият бошад ё ба давлат бошад, зидди давлат бошад. танҳо ира хулоса экспертиза муайян мекунанд ки характери террористӣ ва экстремистӣ дорад. ҳолатҳое мешавад ки китобҳоро аз наворҳо ҳастанд, китобҳо ҳастанд ё аз телефонҳои мобилӣ баъзе наворҳоро ёфта дастрас мекунанд ва дар ҳамин ҳолат ҳам таъин кардани экспертиза шарт ва зарур аст.